Hyundai Elantra solish 2012 7 моҳа. Авио мотор 1.8 сборкаи Америка. Нигоҳ кунем бардаро. Нархи мошина 92000 сомон мегӯянд. Бензин, газ, автомат. ҳолати ақиб мошин. Задни камераш аст. ҳолати салонашро нишон медиҳем. Марамат. Бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. Абагир синдора. Салон кожа поличхол ҳаст. Винкод кузов дастай. ҳолати дорам. Лифт сидения. Винкоди мошин. Мультирул тарафа. 181 мил пробег. Эко режим ҳаст. Кондитсионер кор мекунад. Монитори Android. Бардарон ҳуҷҷатош соли 2026 буд меша. Утилизатсия дорад. Нархи мошин бардарон 92000 сомон. Лайкро фаромӯш накунед. Ба саҳифаи муофира 01 обуна шавед. Lexus RX. Авио мотори мошин 3.5 6 силиндра DVD. Техпаспорт 2008. Нигоҳ кунем бардаро. ҳуҷҷатош моҳи август буд мешавад. Балнош дар ҳолати хуб. Срочно фурӯхта мешавад. Хеле кам корҳои малиявӣ дорад. 97000 сомон. Марамат ба усотон биёин, ба дилпирисанҷен, харидорӣ кунед. Задни камераш аст. Люк дорад. ҳолати салонша нишон медиҳем. Марамат. Бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. ҳолати салони мошин. Поли чиқовиш аст. Салон кожа, винкод кузовда аст. Бубинем бардаро. Память сидения, лифт сидения, винкоди мошин. Мультирул, круиз контроль 297 пробеги мошин. Монитор. Обогрев сидений дорад. Нархи мошин бародаро 97000 сомон. Марамат биёин ба усотон санҷен харидорӣ кунед. Лайка фаромӯш накунед. бачаҳоё ча мо ранги як хело бай намегем. медонӣ мо чӣ мегем? ай замин беги кадра. шӯхӣ идотон бурак бошад. анаки тамошо кунед. очи камара опел дар корпуси ламборджино. исағира ча намедонам пиёнаи чи омай мега 89000 сиёнкашка срочно пул дар кора. номерош 5000 хеке мешавад. хеле гӯем хеке хулигани кашов. нигоҳ кун. дискачакош мерседеси гӯем хато намекунем. балонош ягон 70%. бакаҳои бедмен люки дурғакӣ. мошина гарен расход кардаган. мотор як гашт қабрғаи дим скорс. спокойни айрӯи сад меравад. дим скорс оли сетаи дига оли давом дорад. хай звук дора. гӯштелоша айма гирифтага якташа ё ҳардаша фикр ман айма гирифтага. ами гӯштело 800 симян кас дадакош ҳаст. задни камера потолок алкантара звёзд небая турбаи дига мезани рақс мекунӣ. о нигоҳ ки подсветка акваприн мультирул кондитсионери 136000 пробег нишон додестен. нигоҳ ки хонаи мегем мошин любой чи аст. просто як ластичка дига дабарат мешона бо сануфер дора. о let's go. My name is Friend Fak. Шӯхӣ бо диско алпина. хай ки бачаҳо ча мошин дар расход кардаган. действительно мошинай лайкора ва хотири чахчахо бизанед. нохуноро Opel Astra G. Solish 1999. Авио мотори мошин 1.616. Утилизатсия дорад. Техосмотрш моҳи ноябр буд мешавад. нигоҳ кунем бардаро. балнош дар ҳолати хуб. марҳамат кондитсионерш кор мекунад бардаро. балнош дар ҳолати хуб. ҳолати ақиб мошин 43000 сомон нархи мошина мегӯянд. успед кунем бардаро. нархи арзон, нархи дастрас. ҳолати салонша нишон медиҳем. марамат. бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. ҳолати салони мошин бардаро. ҳолати пешаш мультирул дора бардаро. кондитсионер чикали гуфтем ҳаст. механика 5 корста. нархи мошин бародаро 43000 сомон. марҳамат биёед ба устодтон бинен санҷен харидорӣ кунед. лайкора фаромӯш накунед. Mercedes-Benz E-Class 210 кузов. яъне Mercedes Zaychik. ҳуҷҷатош солона. авиомотор 2.4 6 силиндра.
марҳамат бардаро ба устов биёен, ба дилпари санҷои харидорӣ кунед. Комплектатсияи мошин авангард, видеохи мошин, задни камераш ҳаст. ҳолати салонша мебинем. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин бардаро, салони мошин кожа, полик чухол дора, каталог сиёҳ. мультирули ду тарафа, 383 000 километр пробеги мошина, газам дора, потолоки алькантараи бардаро, кондитсионер дора, обогрев сиден дора, D+ 2000 сол, монитори Android. нархи мошин бардаро 77 000 сомон. марҳамат биёед ба устодтон бинед, санҷои харидорӣ кунед. лайка фаромӯш накунед. Hyundai Tucson солиш 2023, авиомотор D турбо. ай автосалони душанбе гирифтагиян. гарантия дора бардаро, бесключовой доступ ҳаст, 4 баллони нав дора. пробегаш 9000 километр, 10000 бигем хато намекунем. задни камера ҳаст, парктроникош ҳаст. гарантияи салон то 100 000 километраи бардаро. марҳамат. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин, салон кожа, бесключовой доступ, боковой ҷамъ меша, лифт сидения. марҳамат бинед. мультирули ду тарафа, 9800 километр пробег ша бардаро. старт-стоп, монитор, климат контроль, беспроводной зарядка, обогрев сидения, обогрев руля, декалита, ҳадиде сем бардаро. нархи мошин боша 285 000 сомон. марҳамат ба устодтон биёед, ба дилпари санҷои харидорӣ кунед. гарантия дорад то 100 000 километр. Mercedes-Benz сечка солаш 1996 бардаро, объем мекардагиян, объем 1.8, механика, бензин, газ. марҳамат ба устодтон биёед, ба дилпари санҷои харидорӣ кунед. нархи мошин бардаро 45 000 сомон. видеохи мошин, ҳолати салонша нишон медиҳем. марҳамат. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин, полик чухол дора, дарои пешаш стеклоподъёмник дора. ҳолати дран бардаро. нархи мошин чӣ хеле ки гуфтем 45 000 сомон. утилизатсия дора, техосмотрш моҳи октябр буд меша. марҳамат ба устод биёед, ба дилпари санҷои харидорӣ кунед. Mercedes-Benz GLS 450 360 градус камера дора, солиш 2022, техпаспорташ 2022 бардаро, 4 баллон дар ҳолати хуб, 4 дар бесключовой доступ, 4 дар давочи. бибинем бардаро, обвеси AMG, парктроникош ҳаст, панорама дора. ба устодтон биёед, ба дилпари мошинчара санҷои харидорӣ кунед. нархи мошина 840 000 сомон мегӯям. ҳолати салонша нишон медиҳем. марҳамат. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин бардаро нигоҳ кунед. лифт сидения дора, обогрев сидения, румистра, акустикаша, климат контролиш ҳаст. серия дай бардаро. датчик степизон, боковой ҷамъ меша, лифт сидения, обогрев охлаждения сидений пассажирам AMG контроль мешавад. ҳолати дран, автопарковка, датчик полоса, полосохопак, круиз контроль, мультируль ду тарафа, распознание знаков бардаро. пробег ша бинед 100 000 километр. ҷойстикш бардаро, режимош, климат контроль, старт-стоп, автостоп, монитор. баъд бардаро мошин имкула гибридай.
840,000 сомон нархи мошин фарош мультибим. Ассалому алейкум бардаро. Мошинҳои навбатӣ Toyota Highlander гибрид. Нигоҳ кунем бардаро. Солошон 2008, рестайлинги соли 2013 доранд. Иш бардаро вагонай умуман гаштагӣ нест. Иш гаштагиай бардаро. Солошон як, нархошон 171,000 сомон. Дига савдо намешавад, нархҳои опир шаванд. Балношон дар ҳолати хуб. Марҳамат, види ахир мошин. Задни камера доранд. Кондитсионерошон кор мекунад. Бардаро. ҳолат чамка мегзарам бинем. Ремонт контроли актив ҳаст. 24 доступ. Вин-коди мошин. Пробегша бинем. ҳолат дигараш. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ремонт контроли актив ҳаст. Ҳардуш сериядан. 24 доступ. Вин-коди мошин. ҳолати доранд. Бародаро ҳардуш гибрид, нархошон 171,000, дига савдо намешавад. BMW GC солаш 2018. Объем мотор дизель. Нигоҳ кунед, сборкаи Европа. Ба монанди F90 кардагиам. Бакавой Бетман. Балнош дар ҳолати хуб. Марамат, види ахир мошин. Ба устодтон биёен, ба дилпарисанҷӣ харидорӣ кунем. ҳолати салонша нишон медиҳем. Марҳамат. балнора бинем нав. Бакавой Бетман. Бакавош ҷамъ меша. Память сидения, лифт сидения, сидению М, мультируль дутарафа, круиз контроль. Бардаро пробеги мошина нишон медиҳем. Марҳамат. 193,000 километр. Се режим вождения. Автохолд ҷости. Нигоҳ кунем бардаро. Ба монанди F90 кардагӣ. Старт-стоп, автостоп, обогрев сидения. Мониторш ҳаст. Кондитсионерш кор мекунад бардаро. ранги аслии мошин сиёҳа, плёнкаш каштагиам. ҳолати ахибаш. каталог сиёҳ. нархи мошин бардаро 229,000 сомон. нархи охираш, дига савдо намешавад. Марҳамат, биёен ба устодтон бинен, санҷен, харидорӣ кунем. Mercedes-Benz E-Class 211 кузов. Объем мотори мошин 3.5 6 цилиндра. Солаш 2008, 7 моҳа. Утилизатсия дора. Балнош дар ҳолати хуб. Панорама дора. Марҳамат бардаро. нархи мошина 86,000 сомон мегӯям. ба устодтон биёен, ба дилпарисанҷен, харидорӣ кунен. задни шторкаш аст. ҳолати салонша нишон медиҳем. Марҳамат. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати салони мошин. балнош нав. ҳолати пешаш. лифт сидения. акустика харман кардон. вин-коди мошин. мультирули дутарафа, леписток, 202,000 мил пробегаш. обогрев сидения, климат контроль, монитор дора. нархи мошин бародаро 86,000 сомон. марҳамат, биёен ба устодтон бинен, санҷен, харидорӣ кунед. Hyundai Avante солаш 2007. объем мотор 1.6. утилизатсия дора. ҳуҷҷатош моҳи сентябр буд мешавад. марҳамат бардаро. кондитсионер ях кор мекунад. балнош дар ҳолати хуб. ба устодтон биёен, ба дилпарисанҷен, харидорӣ кунед. види ахир мошин бардаро. парктроникош аст. ҳолати салонша нишон медиҳем. марҳамат. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати салони мошин. салон кожа. полик шғол дора. ҳолати пеша нишон медиҳем. марҳамат. бакавош ҷамъ мешавад бардаро. мультирули дутарафа, 183,000 километр пробеги мошин.
климат контроль дора, обогрев сиденья, кондиционер, ях кор мекунад бардаро. Марҳамат, варианти арзон. Нархи мошин 69000 сомон. Кам таракак муомила дора, бисёр не. Марҳамат, ба устодтон биёед. ба дилпири санҷен харидорӣ кунед. Лайкҳоро фаромӯш накунед, ба саҳифаи мо обуна шавед. Lexus GS солаш 2015-00. Объем мотори мошин 3.5-6 силиндра. Нигоҳ кунем бардаро. Утилизация дора, ҳуҷҷатҳо солона. Балонош дар ҳолати хуб. Балон разнаширокӣ. 4 дар без ключҳои доступ. Пеши ақиб рестайлинг шудагиа бардаро. Бубинед. ба монанд GSF кардагиам. ҳолат салонша нишон метиҳем. Марҳамат. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин. Салон кожа. ҳолати пешаш. Память сидения, лифт сидения. Бинем бардаро. Обогрев сидений дора. ҳолати бинкодша бисанҷем. Мультируль двутарафа лепесток, круиз контроль. 91000 мил пробег. Монитори калон, старт-стоп, климат контроль, джойстик, все режим вождения. Нархи мошин бародаро 188000 сомон бо муомила дора. Toyota Camry 5 солаш 2015, дулупа, объем мотор 2.5 гибрид. Мошин перекидка нест. Мошин сборкаи Хитой. Бисёриҳо мепарсиден. Марҳамат бардаро. люк дора. 4 балониш нав. ҳуҷҷатҳо солона. Утилизация дора. задни камераш ҳаст. Марҳамат бардаро. беҳад тоза. бо ба усто биёен. ба дилпирӣ бисанҷен, харидорӣ кунед. балонҳоро бинед нав. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин. полик чехол дора. лифт сидения. безключовой доступ. боковой ҷамъ меша. лифт сидения бардаро. мультирули двутарафа, круиз контроль аста. 46000 километр пробег. старт-стоп, обогрев сидений, кондиционерш кор мекунад. климат контроль, монитор ҳаст. бардаро срочно фурӯхта мешавад. 159000 сомон. кам таракак муомила дора. одамое ки хеле 5-10 ҳазор савдо карданем, хубош ғам натиҳем бардаро. нархи мошин 159000 сомон. кам тарак муомила. лайкҳоро чиқир ҷиқен. Opel Astra H солаш 2009. объем мотори мошин 1.9 турбо дизелӣ. нигоҳ кунем бардаро. мошинча экономичный. нархи арзон, нархи дастрас 59000 сомон. корои малярӣ дора бардаро. неки мошинча тозаака. 4 балон дар ҳолати хуб. навам бигем хато намекунем бардаро. задни камераш ҳаст. утилизация дора. ҳуҷҷатҳо солона. бардаро сезони Opel Astra H караванам омад. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин. салон кожаи бо полик чехолам дора. мошинча дилаш тозаак. 1.9 турбо. круиз контроль, мультирули двутарафа, 282000 километр пробегаш. барфак дора бардаро. климат контроль. ҳолати дилаша дидестед. ногуфта намонем ки расходи мошин 6-7 литр, зиёд 8 литр дар дини шаҳр мехӯрад. нархи мошин 59000 сомон. кам тарак муомила. лайка фаромӯш накард. Nissan Maxima солаш 2005. объем мотор 3 бензинӣ. нигоҳ кунем бардаро. автомат. види ақиб мошин. марҳамат. ба устодтон биёен. ба дилпирӣ санҷен, харидорӣ кунед. парктроник дора. задни камераш ҳаст. ҳолати салонша нишон метиҳем. марҳамат. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. салон сиёҳ. ҳолати пешаш. монитори Android дора бардаро.
стеклоподъемник ҳаст, мултирули ду тарафа, пробеги мошин бардоро, монитори Android, климат контроль, автомат. Лифт сиденияш ҳаст. Нархи мошин бардоро 35 000 сомон. Лайка фаромӯш накунед, ба саҳифа обуна шавед. Ассалому алайкум бардоро. Мошини навбатӣ BMW GC. Солаш 2017. 530i. яъне D Twin Turbo. Нигоҳ кунед бардоро. Сборкаи Корея. Тонировка техосмотраш 10.5 моҳи дигар мондагӣ. Смарт ключ дора, ба смарт ключ ақибу пеш мерава. Нигоҳ кунед бардоро. Видеоақиби мошин X-Drive. ҳолати салонша нишон медиҳем. 4 дар безключовой доступ. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Парда дора бардоро. Климат контроли ақиб ҳаст. Фул комплектация, подсветкаш ҳаст. ҳолати пеша бибинед. Бардоро. Сиденьё ромбик, ҳолати пеш. Дач слипер зон дора. Боковоиш ҷамъ мешава. Лифт сиденья, сиденьё М, 2017 тоза. Мультирули ду тарафа, обогрев руля, датчик полоса, распознавание знаков. Пробеги мошин бардоро. Проекция дора, жест дора, старт-стоп, автостоп, ҷостик. маромад бардоро. Нархи мошин 245 000 сомон. бохи дар паноҳи худо рӯзи хушро бароятон хоҳам. Электромобил Ion S Plus. Солаш 2021 10 моҳа. Запас ходи мошин 610 км. Нигоҳ кунед бардоро. баллонот дар ҳолати хуб. 360 градус камера, панорама дора. Марҳамат, ба усто биёед, ба дилпири санҷен харидорӣ кунед. Парктроникош ҳаст. Видеоақиби мошин бардоро. Мошинча хушрӯяк. ҳолати салонша нишон медиҳем. Марҳамат. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин бардоро бибинед. Панорамаша. ҳолати пешаш безключовой доступ, боковой ҷамъ мешава. Лифт сиденья, ҳолати дрон. Баъд мультирули ду тарафа, круиз контроль. Монитори калон, режим вожденӣ дора, беспроводной зарядка, датчик движений. Пробегша менависем бардоро. Нархи мошин 144 000 сомон. успед кунед. Нархи арзон, нархи дастрас. лайка фаромӯш накунед, ба саҳифаи мо обуна шавед.